ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие Ҳамза Чимаевро довталаби навбатӣ барои камарбанд мешуморад. биёед суханҳои Кормиеро гӯш мекунем. ҳамза Чимаев сазовори муҳорибаи унвонист. ӯ Роберт Уитакерро дар якум раунд маҷбур кард ки таслим шавад. дар якум раунд ӯ аз як кунҷи октагон ба дигар кунҷи октагон ҷаҳид. ду пои Робертро гирифта ӯро ба замин афтонид ва усули худро гузаронида манаҳи ӯро шикаст. ӯ манаҳи Роберт Уитакерро бо тариқи усул шикаст. ин корро дидан хеле ҳайратовар буд, чунки Роберт Уитакер муддати дароз яке аз ҷангварони сахттарин ба ҳисоб мерафт. ҳатто вақте ки ӯ чемпион набуд, ӯ дуюм ё сеюм рақами рейтинг буд. Чимаев бошад 13-ум рақами рейтинг буд. ин ғалаба Ҳамзадро довталаби асосӣ мекунад. ӯ чемпиони пешинаи UFC Роберт Уитакерро ба осонӣ шикаст дод, гуфтааст Кормие. дар ҳақиқат дӯстон, ин ғалабаи Ҳамзад ҳайратовар буд, чунки ба назар чунин мерасид гӯё ки Ҳамзад бо ҷангвари камтаҷриба ҷангид ва ӯро ба осонӣ шикаст дод. аммо дар асл Ҳамзад чемпиони пешинаи UFC ва сеюм рақами рейтингро шикаст дод ва баъди чунин ғалаба ӯ бояд ки барои камарбанд ҷангад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес оиди муҳорибаи Илия Топурия зидди шогирдаш фикрҳои худро баён кард. бо Илия ҷангидан барои фаҳмидан ки бокси кӣ зудтар аст, ин беақлӣ аст. ин қадами на он қадар боақлона аст ва агар ки Илия кӯшиш кунад ки Исламро бо тариқи усул шикаст диҳад, пас ин кори беақлӣ аз тарафи онҳо мешавад. ҳамаи гап дар нақшаи ҷангист, чӣ гуна мураббӣ ва шогирдаш ба ин муҳориба мебароянд. вақте ки муҳориба оғоз мешавад, ҳамаи кор аз нақшаи ҷангӣ ва ба кор даровардани ӯ вобаста аст. ягона шахсе ки аз ҳама зиёд ба Ислам дар гӯштин визов дода буд, ин Ҳабиб Нурмагомедов буд. чӣ қадар зиёд Ислам гӯштин гирад, ҳамон қадар зиёд рақибони ӯро мушкилиҳо интизор аст, гуфтааст Мендес. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Топурия гуфт ки корҳои ғайриоддӣ кардан мехоҳад. чӣ гуна ки ӯ аввалин шахсе шуд ки Максро ба нокаут равон кард, ҳамин гуна аввалин шахс шудан мехоҳад ки Исламро бо тариқи усул шикаст дода тавонист. ва биёед мебинем ки Волкановский оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад, чунки ӯ ҳам бо Ислам ва ҳам бо Илия ҷангидааст. ма боварӣ надорам ки Илия Исламро бо тариқи усул шикаст дода метавонад. аммо ӯ метавонад ки Исламро бо тариқи нокаут шикаст диҳад. албатта метавонад. Илия тамоми ҷангварони вазни ним сабук ва сабукро ба нокаут равон карда метавонад. ма доимо ин чизро мегуфтум. ҳамчунин ин чиз ба Ислам низ дахл дорад. ин ягона роҳе ҳаст ки чунин ҷангварон ба монанди ман ва Исламро шикаст дода мешавад. ягона роҳи шикаст хӯрдани мо ин сар додани зарбаи ногаҳонист ва ин корро кӣ карда метавонад? чунин шахсон ба монанди Илия Топурия ин корро карда метавонанд. ӯ метавонад ба муҳориба баромада зарбаи худро ба Ислам расонад, аммо Исламро бо тариқи усул шикаст додан ё ин ки бо ӯ дар гӯштин қувозмоӣ кардан, фикр мекунам ки кори на он қадар хуб аст. Топурия дар ду вазн метавонад ки тамоми ҷангваронро ба нокаут равон кунад. барои ҳамин набояд ки ба ӯ баҳои кам дод. муҳориба бо ӯ барои тамоми ҷангвар муҳорибаи вазнин хоҳад шуд. ҳатто агар ки ӯ туро ба нокаут равон кардан натавонад ҳам, муҳориба зидди ӯ барои ту муҳорибаи вазнин мешавад, гуфтааст Волкановский. дӯстон, чӣ гуна ки мебинед ҳама оиди зарбаи вазнини Илия гап зада истоданд, дар ҳоле ки Топурия гӯштингир аст ва аз хурдсолӣ ба ин намуди варзиш машғул буд. лекин чанд соли охир ӯ дар стойка хеле хатарнок шудааст. ба фикри шумо дӯстон, агар муҳорибаи Топурия зидди Махачев баргузор гардад, Топурия ба монанди Волк ба Ислам муҳорибаи вазнин дода метавонад ё ин ки Ислам ӯро бе мушкилиҳои калон шикаст медиҳад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.